аз дили боми ҷаҳон қадам ба қадам то ағбаи оқбайтал. қадамҳои гурӯҳи эҷодӣ дар баландтарин ва сардтарин мавзеи Тоҷикистон. рӯз шудааст ку як рӯзи сайёҳӣ дар муҳити зиндагии тоҷикон ва қирғизони ноҳияи Мурғоб. тавсия медиҳам қутос, уштур ва ҳайвоноти нодири баландкӯҳ бо ин ҳама сари ҳар қадам рӯбарӯ гардидан дар ноҳияи Мурғоб. кӯлҳои бузургу тиллоранг ва устураомезу намакини боми ҷаҳон. намаки табиӣ аст. намаки табиие ки ҳаст ки коркар нашуда. шоми хотирмон бо ҷамъи сайёҳон дар соҳили Қарокӯл. рӯзҳои наздик дар тревел шоу қадам ба қадам аз равзанаи ҷаҳоннамо.